нави варзиши муҳорибаҳои омехта таърихи тӯлонӣ дошта чанд соли охир аст ки дар тоҷикистон миёни ҷавонону наврасон маъруфу машҳур гаштааст. дар ҳоли ҳозир зиёда аз 2000 варзишгар дар кишвар аз рӯи ин намуди варзиш тамрин мекунанд. нави варзиши муҳорибаҳои омехта дар тоҷикистон аз 13 ноябри соли 2008 ба қайд гирифта шудааст ва мураббиён ба тарбияи ҷавонон машғуланд. ҳамарӯза дар толори варзиши диамет зиёда аз 50 нафар наврасону ҷавонон дар ду баст тамрин мекунанд ва аз мураббии худ нозукиҳои ин намуди варзишро меомӯзанд. мансур саидов ба ин намуди варзиш дилбастагии хос дорад. ӯ бештари вақтҳои холигӣ ба ин толор омада тамрин мекунад то дар мусобиқаҳои гуногун ширкат варзад. то имрӯз дар чандин мусобиқаҳои ноҳиявӣ, ҷумҳуриявӣ ва осиё ширкат варзида соҳиби ҷойи ифтихорӣ гаштааст. طول یک سال می‌شود که در تالار ورزشی دینامیت و مشق تمرین مشغول هستم. من در مسابقه‌های داخلی، ناحیوی، شهری، جمهوری اشتراک نموده سزاوار جای اول گشتم. در مسابقه جمهوری اشتراک نموده سزاوار کمربند شدم. من از استادم خیلی منتدار هستم که به ما نازکی‌های این نمود ورزش را می‌آموزد. дар ин толор ҳамарӯза варзишгарони сину соли гуногун ба обу тоби бадан машғул мешаванд. бояд қайд намоем ки варзиши муҳорибаҳои омехта усулҳои ба худ хосро дорад ки ин варзишгарон дар ҳар як тамрин онҳоро иҷро мекунанд. ба гуфтаи мураббӣ ҳомид ҳабибов, шогирдонаш дар ин риштаи варзиш дар ҳама мусобиқаҳои осиёву байналмилалӣ ширкат мекунанд ва дар миёни даҳҳо кишвари ҷаҳон парчами тоҷикистонро баланд мебардоранд. соли 2021 соли борбарор буд. чиқаре ки мо варзишгаро дар ин ҷашни 30-солагӣ чандин сатҳи мусобиқаҳо сазовори ҷои намоён шудем ва тасмим гирифтем ки оянда дар сатҳи мусобиқаҳои осиё ва ҷаҳонӣ шогирдони худро тайёр намоем. дар ин соли 2021 хеле дастовардое ки дар сатҳи мусобиқаҳои аз дохилӣ сар карда то ҷумҳуравӣ сазовори ҷои намоён шуданд ва чиқаре ки дар мусобиқаҳои муҳорибаҳои санъатҳои муҳорибавӣ байни ҷавонон наврасон буд. дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуравӣ яке дастоварди мо Саидов Мансур яке аз беҳтарин варзишгаро намуна ҳаст, сазовори камарбанд гашт. мураббӣ ҳомид ҳабибов зиёда аз 10 сол аст ки ба варзишгарон тамрин медиҳад. тавре мушоҳида кардаи машғулиятҳоро ӯ дар сатҳи хуб мегузаронад ва кӯшиш мекунад шогирдонаш тани солим дошта бошанд ва нозукиҳои ин намуди варзишро ба хубӣ аз худ намоянд. моҳи декабр дар ҷумҳурии Ӯзбекистон шаҳри Тошкент мусобиқа баргузор мегардад, мусобиқаи осиё. дар айни ҳол мо тайёрии худро ба сатҳи мусобиқаҳои осиё тайёр намудастем ва шогирдони худро яке аз Саидов Мансур, Раҷабов Ёқуб ва Муҳаммади Файзалӣ, Иброҳими Абубакр мисол майдорем ки дар сатҳи мусобиқаҳои осиё парчамбардори ҷумҳурии Тоҷикистон шавад. бовар дорем ки ҷавонон барои дигар наврасон намунаи ибрат мегарданд ва бо иштирокашон дар мусобиқаҳои берун аз кишвар парчами Тоҷикистонро баланд мебардоранд. ин буд бахши матонат. хайр.